ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикони муҳтарам, ҳама каса хушомадед ба YouTube канали мо Насим TG. Дӯстони азиз, имрӯз 21 октябри соли 2024 1000 рубл баробар ба 110 сом мебошад. дӯстон, дар навори имрӯза фақат даевон Nexia барашон пешниҳод мекунем. ҳатман яктаи лайк бизанед ва дар канал подписатсия кунед. касоне ки мошин, хона, замин, хулоса дӯстон чизе ки дор барои реклама кардан, марҳамат дар WhatsApp мо рой кунед. WhatsApp мо барои реклама кардан 911 32 43 44 қади рой кунед. сурат ёни ки видеоша иншоалло ки реклама карда ва мошинои шуморо фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгирии беҳтарини дӯстони азиз, ҳатман лайкро бизанед. хулоса агар ҳамаи навори Nexia 1000 та лайк ҳаракат мекунед, дар навори оянда қисми дуюми навори Nexia дӯстони азиз барашон пешниҳод мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фароғат. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини яка реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғ ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. яъне ки дидесин ки дар ин тароза дар кило мекашем ва баъдан дар кам аз боршон мекунем. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамаи бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат бошед. рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Адресо метро Катени, номерои WhatsApp акамон мондаги касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, якмин эълони мо дар навори имза якто велики фурӯшӣ ҳастай дар ҳолати хуби техникӣ. нақшам дӯстони азиз 1200 сомон мега. гуфтага ки хидмат аз Федератсияи Россия 10-11 ҳазор рубл, яъне ки хадагишон бародаро. марҳамат касоне ки агар велик хадану бошад, велик пачка ягон камбудӣ надорад. рақамҳои соҳибаш 940 15 08 08. марҳамат дӯстони азиз, номери WhatsApp ва номери дастӣ дар як номер хадия занг бидоред. аз номи сомонаи мо Насим TG салом расонед. ва дӯстони азиз, дуюмин эълони мо трактори фурӯшӣ ҳастай, трактор T28. аввал ҳамеро гап мезанем ва баъдан мегузарем ба навори Nexia. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад дӯстони азиз трактори фурӯшимон. комплект бо ҳамроҳ якта притсеп дорад. гуфтага қарордод айни ҳол дар шаҳри Турсунзода. нархи трактора дӯстони азиз 30,000 сомон мега. боз вариантҳо алишан гуфтага ки ҳаста ба ягон мошин астраҷи болои гуфтага ки пул ҳам метиҳем. хобсита гуфтага дӯстон бо муомила дорад. марҳамат номерҳои WhatsApp 0420 ва номерҳои дастиш 7020 қади. марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, мо навори Nexia сар мекунем. ҳатман яъне ки ба хотири меҳнатҳои мо яктаи лайк мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. даевон Nexia ҳастай дӯстони азиз. соли баромадаш 2004 сол мебошад. коробкаш механикаи сӯзишфирай, танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва айни ҳол қарор дорад дар Федератсияи Россия, яъне ки дар метро Бутровская, дар Москва метро Бутровская қарор дорад. گفتگی که دوستان عزیز دکومنتش همش 100% 4 دیسک بالون پاچ کا سالن به نهایت توزه گفتگی که ترپیده یعنی که
зафира часпондагиай мошин поли молодёжни кардагиай самбуфер дорад ва наша 180,000 рубл мегӯяд. касоне ки агар дар яъне ки тоҷикистон гуфтагиай ки мошини некси дошта бошед, ягон мошини яъне ки ба нарх каме арзанда доштагӣ бошед, вариантҳо алишам аст ба ягон мошин тоҷикистон будагӣ. марҳамат дӯстон, тариқи номери ватсапшо муроҷиат намоед. дӯстони азиз, дуюмин Daewoo Nexia солаш 1997 сол мебошад. мотор объём 1.6 литр, коробка механикаи сӯзишворияш, бензин ва газ ҳар даш кор мекунад. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 17500 сомон мегӯяд. гуфтага ки ягон яъне ки мошин ягон расход надорад. мотор, коробка ходовой 100% краскаш зур гуфтагиай ва балнои 95% бордоро. рақамҳои соҳиби Nexi 982 09 0001. марҳамат, касоне ки дӯстони азиз Nexi хар бошед, ҳамин навора бо диққат то охир тамошо кунед ва дар канал подписатсия кунед. раҳмат калом барои дастгирии беҳтаритон. дарси навора идома медиҳем. дӯстони азиз, ин Nexi навбатиямон солаш 1995 сол. мотор объём 1.6 литр, коробка механик, сӯзишворияш, бензин ва газ. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. гуфтага ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор, коробка ходовой 100%, балонои 70%. гуфтага ки документош ва налог дора бордор. гуфтага наша 11500 сомон мегӯяд. рақамҳои соҳибаш 902 17 66 66. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, марҳамат, бояд як тӯи дигар Nexi молодёжни аст. солаш 1995 сол мебошад. мотор объём 1.6 литр, коробка механикаи сӯзишворияш, бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина бордоро 25000 сомон мегӯяд. мотор, коробка ходовой 100% гуфтага кузуфаш ягон ҷуз задагӣ пӯсидагӣ умуман надорад. 4 диска балон, пачка, краскаш сафед, ҳолаташ беҳтарин. рақамҳои соҳибаш 934 46 06 96. марҳамат, касоне ки Nexi хар бошед, дӯстони азиз, ҳатман муроҷиат намоед. дӯстони азиз, Daewoo Nexi аст дар кузуфи хачбек. солаш 1996 сол мебошад. мотор объём 1.6 литр, коробка механикаи сӯзишворияш, бензин ва газ. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошина 15000 сомон мегӯяд. гуфтага ки мошин ягон камбудӣ ва расход надорад. утилизатсия кардагӣ ҳаста, 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 диска балон, пачка. гуфтагаи дӯстони азиз ки нархи охириша дигар 1 сомон арзон намешавад. илтимос беҳуда занг назанед. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экранои шумо. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, ин Nexi навбатиямон солаш 1996 сол. мотор объём 1.6 литр, коробка механика, сӯзишворияш, яъне ки танҳо газ қади ҳаракат мекунад. мошин айни ҳол дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 19500 сомон мегӯяд. салоншан гуфтага бениҳоят тоза. мотор, коробка ходовой 100%, документ, утилизатсия ҳамаш қоидавия, ягон камбудӣ надорад. рақамҳо барои тамос дар экранои шумо. марҳамат, касоне ки дӯстони азиз Nexi хар бошед, гуфтага ки ягон камбудӣ надорад. ба ҳамин қадри кор мерам ём. марҳамат, дар тамос шавед.
ва дӯстони азиз, нуҳумин эълони мо ана Nexia аст. Соли 1997 сол мебошад. Коробкаш механикай, сӯзишҳояш бензин ва газ. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Номерҳои транзит, краскаш серебрисни, балонои 80%. Салоншам тоза. Мошин гуфтагае ки дӯстони азиз, наша 16000 сомон бугӯ, боз камтаракам савдо дорад. Рақамҳо барои тамос 885 15 97 97. Марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. Ва дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинро дошта бошед, мехоҳед ки фурӯшенша, марҳамат дар WhatsApp мо 911 32 43 44 хади роҳӣ кунед. Иншоалло ки мо Nexia шумо, ёне ки мо мошинои шуморо фурӯхта медиҳем. Раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон. ва дӯстони азиз, даҳумин эълони мо Daewoo Nexi соли 1995 сол мебошад. Мотор объём 1.6 литр, коробка механик, сӯзишҳояш бензин ва газ ҳардуш гуфтагае ки кор мекунад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтари Қурғонтепа. Нархи мошина бордора 16500 сомонӣ мега. Документҳои мошин бучидаген, мотор, коробка 100%, краскаш сафед, ҳолаташ хуб ва балонои 80%. гуфтагае ки дискҳои прастой дорад. Рақамҳо барои тамос 904 36 0000. Марҳамат муроҷиат намоед. дӯстони азиз, ин Nexi сафедамон соли 1995 сол мебошад ки сӯзишҳояш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад ва коробкаш механикаи айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Краскаш сабсафед, ҳолаташ беҳтарин. Нархи мошина бордоро 22000 сомонӣ мега. 4 диска балон пачка, ана яъне ки дискҳои прасой, кузовуш тоза гуфтагай, мотор, коробка 100%. рақамҳо барои тамос 935 55 91 00. марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, 12-ҳумин эълони мо ана Nexi аст. соли 1995 сол мебошад. Коробкаш механикаи, сӯзишҳояш гази холӣ ҳаракат мекунад. Мотор объём 1.6 литрай. мошин гуфтагае дӯстони азиз ки мотори коробка 100% хадавояш яъне ки миёна мебошад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Бохтар. Документҳои мошин бучидаген, кузовта яъне ки гап надорум, гуфтагае ки кузовуш тозаай. нархаш 12000 сомониш мека. нархи охириша дигар савдо намешавад. илтимос гуфтагае дӯстони азиз ки беҳуда занг назанед. марҳамат дар номерҳои 2012 дар тамос шавед. дӯстони азиз, 13-ҳумин Nexi фурӯши мо соли 1996, мотор объём 1.6 литр, коробка механик, сӯзишҳояш бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. наша 7000 сомон мега бордоро. нашоти яъне ки мотор, коробка ягон чиз гуфтагӣ нест. краскаш сафед, балонои 70% ва дискҳои прастой. рақамҳои соҳибаш гуфтагӣ срочно марҳамат занг биза 212 89 86. марҳамат дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, ин охирин мошини фурӯшиён аст. Daewoo Nexi соли 1996 сол мебошад. коробкаш механикаи, мотор объём 1.6 литр, сӯзишҳояш бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дӯстони азиз дар шаҳри Бохтар. нархаш 16000 сомонӣ бугӯ гуфтагай, боз муомила ҳам дорад камтарак. рақамҳо барои тамос 907 48 80 00. марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, дар ҳамаҷо навори мо ба охир расид. касоне ки лайкҳоро мондагӣ набошанд, ҳатман лайкҳоро бонед ва дар комментария 500 плюс монед. раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.